салом бинандагони хабар тиҷи, ман Набиҷо Юсупов бо шумо мебошам. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. имрӯз Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, дар қисми ҳарбии кушонҳои сарҳадӣ Кумитаи давлатии амниятии миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ ба фаъолияти пойгоҳии таъминотии моддию техникӣ оғоз бахшид. طبق اطلاع دفتری مطبوعات رئیس جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان با شرایط منزل‌های استقامتی که برای افسران کشون‌های سرحدی در حدود قسم نظامی مذکور بنیاد گردیده است. شناخته شده با 23 عائله محافظان مرز و بوم کشور کلید منزل‌های استقامتی را تقدیم کرد. ҳуҷраҳои истиқоматӣ навбунёд бо мақсади фароҳам овардани шароити арзандаи зист дар ҳудуди пойгоҳи низомӣ таъминотӣ барои оилаҳои афсароне ки дар ҳимояи марзу буми мамлакат адои хизмат менамоянд пешбинӣ гардидааст, омадааст. Дар иттилоъ манбаъ афзуд ки дар қисми ҳарбӣ барои ҳайати шахсӣ ҳамчунин хонаҳои хизматӣ маишӣ аз ҷумла фароғатӣ ва хонаи дарзмокунӣ либос мавҷуд аст. китоби раиси ҷумҳур илова намуд ки дар ҳудуди пойгоҳи таъминотии моддию техникӣ кушунҳои сарҳадӣ майдонҳои васеи варзишӣ сохта шудааст ки дар он сарбозону афсарон ба бозиҳои гуногуни варзишӣ аз ҷумла футбол машғул мешаванд. ҳамзамон толори варзишӣ дар ин пойгоҳи низомӣ бунёд шудааст ки барои гузарондани чорабиниҳои гуногун мувофиқ аст. он аз майдончаи хурд, утоқҳои корӣ, анбор ва ҳаммом иборат мебошад. дар толори мазкур таҷҳизоти гуногуни варзишӣ мавҷуд аст ки барои таъмири ҳамаҷонибаи афсарону сарбозон ва ҷисман обу тоб ёфтани онҳо мусоидат мекунад. иттилоъ дод китоби Эмомалӣ Раҳмон. дӯстони азиз, ин буд имрӯзаи видеои мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман дар комментария нависед. ин хеле хуб як навигарии Тоҷикистон аст ки ба